Бардор ҳамада салом алейкум. Мумкин рӯи мо баъзиёда камтар дига хебутова ягон гап нест бардор ягон кас мара назадай. Дар ҳолате ки шумо подписчикои маен ки ғайрат мекунад ки мара бизанам хеле братон. Нет. Так что ҳама созай ҷа мумкин камтар барам дар назари шумо бутова. Ям паро дандонро вообще укол кардагим. Амин рӯзда натонистам видео кунам, барои ждат кардам ки укол будам варамаш бугарда. Дандонаем ҳама тинҷаем. вақтҳои охирон фақат ду намуд савол шидеста: чӣ гуна ба хориҷа асобина ба тарафҳои Амрико ва Германия дигар ҷо рафтан. Ба тарафи Германия ман маълумот надорум мутаассифона, барои Амрико дорум. Ва саволи дигаре ки чӣ хеле Диловар Сафаров видео кардак, яъне ки хакерое ки ай банковский карта любой Сбербанк дигараш сум мегиранд. Дар ин бора бале ман метавонам оз бигӯям ки ҳо ягон кас дар номер натен тамом мешава 10 секунда видео некира фаҳмондан накунем. Дар ин бора бародарон мешава видео дар канали Шарипов лайф ба наздикӣ тамоми ҳама намуд схема мошенничества дар бораи чӣ гуна ай карта сум мегиранд ва чӣ хеле ки сумта боинати дамхи фребна галти видео мешава. Дар видеои имрӯза боша бародарон шумо мефаҳмед ки чӣ хел виза бигирем, чӣ хел грин карта бигирем. Грин карта чие ва барои чие, барои кие, ки метавона бигирад. Чӣ хел гражданстваи Амрико қабул кунем, чӣ хел оилави гражданстваи Амрико бигирем осонтарак ва бо осонӣ бирем дар уҷа зиндагӣ карда бутонем. Чӣ хел бо осонӣ ҷои зист биёем, чӣ хел агар забони англисиро надонем Амрико бирем ё ин ки чӣ хел дар уҷа бо осонӣ бепул ҳамира бихонем, ёд бигирем. Касоне ки бардора ҳамин маълумотро намедонанд ва эҳтиёҷ ба ҳамхи маълумото доранд, бестен видеоро тамошо кунед. Видео барои шумо. А касоне ки медонанд, маладес бародаро, дигарро дар комментария бинависед ки чӣ кор бояд кунанд. ва бародар, агар ту дар бурди ҷанговару бозингаро сум кор кунӣ, дар ҳолате ки ту подписчики канали хубтараши корро ба ссилкаи дар комментария закрепичида буки ҳам ту бурд кун, ҳам каналро дастгирӣ шава. яъне ки хиди грин карт бародаро чие ва дар шумо чӣ ёрдам мерасонад. А 1 октябр то 1 ноябр шумо метавонед ки номтона падават кунед ва как по схеме лотарея вори мерава, метавонед ки бурд кунед. Метавонад сразу вид на жительство биданд ва 1 сол баъд шумо метавонед ки спокойно гражданстваи Амрико бигиред. ва бародаро, хиди грин карта ҳастай оилавӣ, ҳастай ягона мақсад одиночный, семейный. Преимуществаи семейный, яъне ки чӣ бартарӣ дора семейный, чӣ фарқият дора ай одиночный. яъне ки семейный ҳамин қадараш хубе бардора ки агар шумо оиладор бошен, мисол мард бошӣ, зан дошта бошӣ, ё ки зан бошӣ, шавҳар дошта бошӣ, фарзанд дошта бошӣ, ё ки ту худ дамира тамошо кардаиста бошӣ, мисол мехоҳӣ барои падар да бирасони ҳамин кора. ва яъне ки ҳамун аъзои оила кадомеш ки грин карт бурд кард, ҳамаи ҳамун оила метавона ки свободна брава ва свободна метавона вид на жительство бигира. яъне ки чӣ кор мекунед одаме ки семейный боша. шумо мақсад вақте ки оилавӣ бошен, ҳамаи аъзои ҳамун оила, айноми ҳамаи аъзои оила падават мекунед документотона барои қабул кардани грин карт. ҳамун аъзои оила кадомеш ки бурд кард, ҳамаи ҳамун аъзои оилада шанс ҳастае ки бирава. худ яташ метавона бирава, худ ҳамаш. ва фарқ надора бародаро ки ҳамаи ҳамун аъзои оила номашо падават кард, гудакаш бурд кард, модаршон бурд кард, падаршон бурд кард, касе бурд кард, фарқ надора. ва ози мумкин бисёре савол буданд ки мисол гудакҳои ман несовершеннолетние, гудаки маҳида чӣ хел мешава. фарқ надора бародаро, гудак чанд сола, худ 2 сола гудак боша, номша ки нависонди да грин карт бурд кард, метавона ки ҳам падараш, метавона ки падараш бирава, метавона ки модараш бирава, метавона ки ҳама каса бизананд бираванд, барое ки и аъзои ҳамун оила. ин мешава семейный варианташ. ва одамое ки одиночныянд, бале одамое ки мисол ягона худшон тоқа падават мекунанд, мисол бесемейный, албатта ки шанси хеле одам чем ай семейный камтар, барое ки ягона худш падават мекунад. ва дигим ин ки бояд ки у одам синни солаш ай 16 боло бошад то 65. ва бародаро, чӣ хел ки дар аввал гуфтем, чӣ хел одам метавона ки забони англисиро агар надона, мисол дар уҷа наоборот қиниш не, осонтарак шавад ҷои хоб ёфтан, мисол забона ёд гирифтан, чӣ гирифтан, чӣ хеле кора карда метавонӣ. яъне ки ҳамин грин карта бурдӣ. одаме ки грин карта бурд кардагие метавона баъди вид на жительство бигира, ай тарафи государство жилёшо питаниша ҳамаша обеспечит мекунанд. ягона вазифаи у ҳамое ки бояд бихонад, забона бояд бихона. баъде ки забона хонди, ҳамаша чӣ карди, ёд гирифтӣ, мисол а 1 сол хайт уҷа в зависимости ай кору боруш бо мекаша. ози хумо ҳамя паспорта падават мекунем, 1 ҳафтат меган чанд қадар да мегирӣ. мисол а 1 сол максимум 1,5 то 2 сола мумкин бикаша. баъд ё паспорти американскиро гирифтӣ, бихи бугард гражданини Амрико.
свободно метавонӣ кор кунӣ бе ягон танқисӣ, бе ягон чӣ. Бародаро ҳама маълумотро рози ма гуфтам, яъне ки одаме ки мехоҳад ҳамин корро кунад, яъне ки чӣ кор бояд кунад. Бародаро ин корро одаме ки мақсад мефаҳма, мисол забони англисиро медона, метавонад ки анкеташ ҳамаша пур кунад худаш, айдаш меброя, ин корро худтон метавонед карда. Одаме ки мақсад наметавонад, одаме ки кӯмак дар корай ҳаст, специально одамо дар ҳамин кор заниматся мекунанд. номерошон дар видео ҳастай ва дар описанияи видео шумо метавонед занг бизанен ёки бинависен дар WhatsApp дар дигар чизо қатишон буброен муроҷиат кунен ки мо ҳамин хел кор кардан мехоҳем. Ин бародаро метавонанд ки ҳама документҳои шуморо тайёр кунанд, анкетаи шуморо пур кунанд ва падават кунанд документҳои шуморо барои бозӣ кардан дар гирифтани грин карта. Ва ин хел хубиш ба чизи одамо мисол дар чие ки шумо дар инҷа ошибка кардан наметавонед, барое ки мисоли одамо дар ҳамин соҳа кор мекунанд, ҳама документҳои шуморо бе ошибка менависанд, пур мекунанд, роӣ мекунанд, барое ки инҷа риск бисёре. Агар худ як сурати нито боша, худ як чира ошибка хати пур кунӣ, уже тира агар бурдам кунӣ интихобот намекунанд дар лотарея. Ва барои ҳама ин кора кардан чанд қадар сум дар кор мешавад, чӣ документ дар кор мешавад. Ва аҷияти документ як паспорти шумо ва сурати 6x6 тамом. Аҷияти сумуш боша, ҳама ин кор бе сума, фақат ягона шумо одаме ки муроҷиат мекунед барои документҳои шуморо тайёр кунад, яъне ки одаме ки шумо дар кӯмак мекунад барои ҳамин грин карта гирифтан, ҳамида ҳақ хизматша мақсад ягон сум метинед. Аку қадар суми космический нест, у қадар суме ки ҳақ хизматшон ё барои ёрдамшон мегиранд, любой одам метавонад биёрад. Суми калон нест, чи ба ин қимат аҷа гуфта наметавонам ки мақсад аҷа семейни дига хелай, адиношни дига хелай, ҳар одам ҳар хелай шумо метавонед бинависен, просто худтон интересоват кунед, баъд мефаҳмед ки чӣ қадар арзон. Ва дар видеои пешина рекламаи визаро дидагӣ биден, бисёр саволҳо гарчанде ки рекламаи виза аста, бисёр бо савол менависанд дар ҳамин бора. Ҳамин бародарое ки шуморо грин карта ёрдам метавонанд гирифтан шуда, ин бародарои тоҷика худ монанд, метавонед свободно ба тоҷики қатишон гап занед. Ва визаро мекардагӣ ҳам ҳамин бародаро виза ҳам гирифтани боша, метавонед муроҷиат кунед, шумо худтон ҳеҷ кор намекунед, яъне ки кори ё ҳамие ки шумо просто аюда муроҷиат мекунед, ё худтон мегӯянд чӣ документ дар кора, чӣ документ чӣ кор кардан накора, ҳамаша худтон тайёр мекунанд, тахт мекунанд, тамом. Фақат шумо собеседование мерен, тамом. Ва гап меравад дар бораи дуруғ, фан, фреб. Бародаро дар ин бора умуман метавонед ки худтон ғам натем, барои чӣ ки ин бародаро мисол ай шумо намегӯянд ки сумта буте бародар, баъд ма визат ба ма документҳоятро тахт мекунам, наоборот мешава ин кор. Шумо документҳоятро падават мекунед, ҳама документҳои шумо тахт мешава барои падават кардани гирифтани виза. Документҳоятон тайёр кишид, баъд шумо ҳақ хизматша метен. Яъне ки умуман дар инҷа гап дар бораи фреб, гап дар бораи дигар чиз намерава. Ва ба два дигар комментариҳое буданд ки менависонданд бародар и рекламаи визат дуруғай, дар номер ҳеҷ кас ҷавоб наметаҳад. Бародаро худтон як бор тасаввур кунед, ман фикр мекунам ки одами дуруст фикр мекардаги ин хел комментария бояд нанависа ки чӣ як компания ки то есть ки кор намекунад, да ман муроҷиат мекунад ки бародар мара реклама кун, муроҷиат кард ва баъдан ман хай телефон мекушам, хоб мерам неку, ё ин ки ман компания ки вуҷуд надора, номере ки нестай у хел номер. Дар аввали видео мегум бародарои ин номерро да занг бизанен, шумо да виза тайёр мекунанд, номере ки нестай. Ё ки ман беақлам, агар ҳам хеле кор макунам, ё ки одам беақлай, ҳам хеле одаме ки мара гуфтесай ки ҳам хеле кор ку ман номеро ҳам мекушам, ё ин ки ӯ беақлае ки ҳам хеле комментария менависад. Бародаро шумо худтон фикр кунед, сабабе ки шуморо ҷавоб надодан, бародаро шумо нигоҳ кунед ки соат чанда. Ман дар ин бора гап задам ки чӣ ба бародарам хеле мисол ҷавоб надода ин одамда, мега соат 3 шаб занг мезанам. Бародар хай фикр кунед, мумкин ки шуморо сменаи коритон шабона боша, шумо мумкин шаб бедор бошед, а дигар бародаро шаб да хоб дорам. Соати 3 шаб 4 шаб да занг назанед. охир нигоҳ кунед ки ай кадом соат да кадом соат занг мезанед. ва бародаро ҳозир мехонем салом паёмои шуморо ва шӯхиётонро ман стили нав хати мехонам. Ҳозир мебинед чӣ хели ва ин формат хати фақат афандиёро не шӯхиёро мешава, яъне ки мисол агар ягон видео мешава, шумо дар ҳамон видео чизе ки мебинед оиди ҳамон ягон прикол мекунед, афанди не ай худтон прикол мекунед, и дар ҳамон ҳолат фақат кор мекунед. Хай ҳозир бародаро примерша мебинед шумо, агар ҳамин формат маъқул шид, далши афанди неву мисол шӯхӣ кунед, прикол кунед оиди ҳамон видео. Мисол ҳар чизе ки дар ҳамон видео мебинед оиди ҳамон ягон прикол мекунед, мерасонем ша. Ва бародаро як чиз дигара мехоҳам қайд кунам ки бисёри комментариҳо да менависанд ки ака саломои моро ё кафандиҳои моро чӣ ба нарасонӣ. Бародаро видеоҳо мешава ҳолате ки пасопеш мебурая. Видеое ки имрӯз баромад, приколу саломои и дар видеои
пага мебаромадаги намеброя. Мумкин то есть ки мумкин ки наброя. Агар ки набромад ин маънои уро надорад ки ман нахондам. Ин меброя ду видео пас мумкин. И ҳатман меброя. Просто ки видео метавонад ки пасопеш броя. Бардор дар комментария бинависен ки ҳама хеле аттраксион да мешиштин ё ин ки не. Ньюс футбол мешинад. Боши Маҳмад Талимов ака моро ба телефон дида дилмон ҳаво гирифтесай бо худ боши мегӯй мешишти. Беғарз пианист буда чӣ коро метавонад ки метавони ки хеле одама истифода бари бардор шумо дар комментария бинависен. Ньюс футбол и ҳашта ангушта чапалоқзани да зурайне. Зе Забиров одами 8 барои 8-1 задан. Гумушку брадияташ 8-1 буд бои 8-1 шам шарманда мекунад. Бошу бача саргардон и агар шу дошта боша вой бар ҳоли шуш. Ҳамин як чапалоқ мезана шуш саҳар мехезад. Исмоил Расулов барои биникови зурай братан. Ман намедонам ки қадар суръат одам кашада бояд чӣ хел ҳис мекарда бошад. Ҳикматов ҳамин ман бошам ҷошта мепартофтам. Бардор дар комментария бинависен ки ҳама хеле аттраксион да мешиштин ё ин ки не. Наҷим Тураев $100 миллион бита ман вай чархда савор намешам. Ҷавонон ТВ о конечно хелиёра даже 2 бор савор мешам. Чӣ 3 бор да метарси? Харад интерес бинависен ки дашидаги ман ки бовар надорам кишидаги боша барои ки ихе ҳолат слишком кам рух мета. Абдуғаффор Алиев дар пеши ман шидагие дар телевизор наки. ДД акама дар шидагие дар мошинам рафтаиста будам яке самолёт ай пешам гузашт. Хайрият ки ай пешам тез гузашт. Агар не видеота тамошо карда наметавонистам дигар. Ман намедонам ки қадар суръат одам кашада бояд чӣ хел ҳис мекарда бошад. Качбелов Кедман Тешаевич он наша обара алоҷин габин. Ва бародаро ҳозир видеое ки дидестен намедонам ин чӣ гуна моҳияй вообще. Реал Мадрид хармоҳӣ. Наҷибулло М салом алейкум брат. Як рӯз хона як мардак дуз медроя мебинад ки ҷойнамозшам дуздестиянд мега беинсоф ақаллан ҳамо ҷойнамоза на дуз мега тоқа ту мусулмонӣ мо ҳам мусулмонем. Ҳикматов салом алейкум бародар. Алейкум салом. Хайрият успед кардам. Саломи мара ба Толиб расон. Ошу бачаи саргардон салом Асим Шарипов якум коммент панҷум лайк. Алейкум салом боши. Салом ба мардуми сарбаланди Элоқ ва саломи мара ба мардуми ғариб расон. Давлатов Тиҷи салом бародаро. Алейкум салом. Абдулхай Маҳмадалиев салом алейкум салом. Муҳаммад Р салом ба ҳама тоҷиков ва мардуми ҳамадонӣ. Неъматҷон Қаюмов салом акай Муҳаммад. Алейкум салом. Саломи мара ба акай Иззатулло Муҳаммад расон. Тиҷики Волф акай илтимос саломи мара ба бачаҳои комментирин расон. Комментария мекардагиё бошад. Раҳим Рафиев салом акай Муҳаммад. Алейкум салом. Саломи мара ба мардуми Вахш 4 расон. Лишна ба синфи 10 Б. Респекти мара ба муаллимаи Тимнид расон. Иброҳим Искандаршоевич ассалому алейкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳу бародар. Ва алейкум салом ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳу.